Савдо дар ҷӯшу хурӯш. Мана, дӯстони азиз, чӣ хеле ки дида истодед, савдо дар ҷӯшу хурӯш. Мана, ҳозир бо ҳаракат карда нарху навошам фаҳмида метим шумо. Мана, азбаски баъзе пайҳо монеагӣ эҷод мекунанд, мо аз ҷои дуртар навор бигирифта истодаем. Барои ҳамин, агар сифати навор шуморо дилгир карда бошад, узри мо. Мана, мо аз дуртар съёмка кида истодаем. Савдо дар ҷӯшу хурӯш. Мана, 15 000 ба надодосиям. Мани мошина 15 000 сомон ба негусосиям. Мана, ҷанҷолча шудост. Мана, 15 000 ба негусосиям. Мана, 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 барака, барака гусосиям. Охираш ҷанҷол шудо. Мана, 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 15 000 кадосиян, надодосиян аст ё 15 000 ба негусосиян. Ҷанҷол, савдо ябо мондосиян, ябо вай кадосиян. Шумо съёмка кардед. 16 000 не, шонздаҳам не, намедонам. 92 ами 92 гусосиду не, шонздаҳам не. Не, оны барака шудаги. Нолти, мана, 16 000. 15 нашуд, 16 кадан бо не гусосиян. Солаш 92. Шумо гусосед мена? Не, писараме. А, ини писаратон ме? Сари. Сета писача. Мо инҷа. 16 не шудааст. Бор барака. Кани? Набок шой чи? Набок шой. Капитальный ремонт. Красава. Газ, бензин. 1,5 yosh bo'ladi, to'g'ri. Man mana mashina bir yarim. Bu odam 1,5 pullarni o'tiradi. Bor baraka. Ha, tezda ku. Xursandmisiz? Yo'q aka, xursandmisiz? Sotaman, soting aka. Yomon pul bo'lmadi. Meni buni yuz chiqimi ham bor aka deb o'zi berish. Ne o'zi? Не гуфтасиян 16. Астраҷи соли барориш 98. Намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Мана, хеле ки дида истодед, хайр, то ҳадди имкон намуди берунаи мошина барои шумо маълумот дода истодем. Намуд аз кафои мошин. Ҳозир ҳаракат карда аз дохили салонашам маълумот медиҳем. Дохили салон. Коробкаш хеле ки дида истодед, механик. Инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 178 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвори бензин. Ягон бор газ шинондагӣ не мошин бе. Расход чандта? Зимистонанда 8 литр, баҳоранда 7 литр. Расходаш зимистон ба 8 литр, баҳор ба 7 литр. На 100 километр мегардад. Ман ин чашкаҳои пеш. Мошин ранг шудагӣ не. Ман ин ҳолати мотори мошин, мошин ҳоли ранг шудагӣ не, рангош родной ини худаш мисосиям баъди вагон. Opel Hatchback, соли барориш 96. Мана чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Дӯстони азиз, ёдовар мешем, оинаҳои сиёҳ шиша 3 моҳ мондагӣ, санҷиши техникиш 10 моҳ мондагӣ. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, CD плеер дорад, монитор дорад. Пробегаш 176 ҳазор километр пробег. Мани ҳолати салони мошин. Мани ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз, мана. Мотор 1.6, расой, сӯзишворӣ газ, бензин. Расходаш 10та газ киди 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин, ман ин чашкаҳои пеш, дӯстони азиз. Нархи мошин 35 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 820 03 04. Дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсию домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зодрӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед, пас наворбардорони касбии студия Баҳодур дар хизмати шумо. Студия Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зинати тоза мебахшад. Аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. Телефон барои маълумот 92 899 89 89.